масъулони дӯконҳои чиптафурӯшӣ мегӯянд, ки дар пайи басиҷсозии низомӣ дар Русия ва хатари эъзоми шаҳрвандони то 45-солаи ин кишвар ба сафи артиш барои ҷанг дар Украина водор сохтааст, ки бархе аз сокинон ба кишварҳои шарики Москва ба мисли Тоҷикистон фирор кунанд. Ба иттилои масъулони намояндагии ширкатҳои ҳавоӣ, ки нахостанд пушти дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунанд, аз шоми дирӯз баъд аз қонунӣ шудани қарори басиҷсозии сокинони Русия ба сафи артиш, нархи чиптаи ҳавопаймо барои парвоз боло рафтааст. Агар то шоми дирӯз нархи билети парвоз аз шаҳрҳои Русия то ба Душанбе аз 1500 сомонӣ сар мешуда бошад, ҳоло нархи он то 2 баробар афзоиш ёфтааст. Аммо ба гуфтаи онҳо маъмулан то 1 октябр билети парвоз ба фурӯш гузошта нашудааст. Танҳо ширкати ҳавои Сомонейр барои 28 сентябр билети парвозро аз Москва ба Душанбе бо нархи 2600 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст халос. Ин дар ҳолест, ки ба гуфтаи соҳибназарон раванди вуруди шаҳрвандони Русия ба Тоҷикистон аз аввали соли ҷорӣ оғоз шуда, то ба ҳол беш аз 57 000 сокини ин кишвар ба шаҳрҳои Тоҷикистон омаданд. Ба гуфтаи Раҳмон Улмасов, коршиноси масоили муҳоҷиратӣ, сабаби асосии фирори русиягиҳо ба кишварҳои дигар аз ҷумла ба Тоҷикистон имзои қонуни басиҷсозии сокинон ба сафи артиши Русия будааст. барои чӣ аз Россия тарк карда бисёр гражданҳои шаҳрвандои Россия тарк карда истодаанд, онҳо шояд дида истоданд, ки ба ин рӯзҳои наздик мушкилии зиёде боз пайдо шавад. қонун дар бораи басиҷсозӣ шаҳрвандони Русияро аз сафарҳои хориҷӣ манъ намекунад, аммо вакилони парлумон ё Думаи давлатии Русия гуфтанд, шаҳрвандоне ки эҳтимол ба хидмати ҳарбӣ ҷалб шаванд, беҳтар аст ба хориҷ нараванд.